Салом алейкум бародарон, ба қай пеши бозор аби бача нигах ка. Қай ёшай давани мисола ҳай. Ина нигах ка тамошош ка. Ҳам мардуми тоҷик ку меҳнаткаш ҳай нигах ка. Ба қара ҳама тараф нигах ина лимузина. Ана кас права экскаваторшики мехоҳам, ман номеро телефони ман 8 921 908 07 48. WhatsApp кор мекунад, чиқа мебинад дар Тоҷикистон, дар бозори Ҳоҷишарӣ. Просто бина права экскаваторшики, та соҳиб права экскаваторшики мешавад, стажировка, ҷои кор ёрдам метем бародарҷон. Инам хеле. Ана и 620 кило буромад. Камтар хароб буда, давним сола хайхтон буфаҳмеда. 620 кило. Ана 23 сомонаш кардан надода якам. Дилиш 26 мега. Ана лайка бизанен. Пагнале. Нигоҳ кунед чиқа шогирдои ман права мегиран, экзамен спар, стажировка мераванд, ҷои кор. Ина акай Зоир, ина ба ёрдами шумо. Инем пагрушки нави. Инем 10 моточасов, 3 моточасов кор кардаги вақта. Инем ида мо гузаштем. Ай худора шукр ҳама ништяга. Инем да адрин стройка ёнбош фақат. Экскаваторда скоридем правада. Бачо ҳастае ки правошон тайёр аст. Ина гирифтем. Насибоширо Москва мебарем. Бачода. Бачо ки пешай мо скоридагӣ аст. Ба ёрдами акай Зоир шо омадем ина правада скоридем. Экзаменошта ҳамашта заштем.